сай намозу мехона буд мекунад. Як нафарак ҳамҷарда мебурояд берун, ана абурӯз мебинаш, мега меҳмон метови, мега меҳмони ҳамҷада. Мега хай намерим ҷои мо мақсад. Хай меравам ҷои. Нафар хай мерава ки медурояд дар ҳамон хона бисёр шароит хушу, ҳамин дастархони қорӣ-вори ҳама чиз тайёр омода кардагӣ, асон кардӣ. абурӯс мегира меёраш, ҳамон абурӯс мегира, ҳамон меҳмона меёра. ин меҳмон як одами ҳамтари бой пулдор будааст, мурда буда. абурӯс хонаш меёра. меёра меҳмона хай намешиноса ин меҳмона кияи мақсад чияю. вақти меҳмон медуроя хонаи абурӯста дастархон партофтагӣ мега ягон меҳмон доштӣ, мега не ягон меҳмон надоштум. дастархон партоф неҷа доимам ки дастархони мо доим кушода ҳамин меҳмонои меомадӣ мехӯранд мераванд. баъд мега ака бахшишу худат чӣ кораӣ? абурӯсҳо мепурсад. мега бародари азиз гӯи масъаларо рамонем, ягон пиёла чой бигир, ягон чизак бигиред, хагирад. ки хайку одами пулдору молдор ҳамин дастархона ки мебинад, хай челай мега ма бояд қади шиносшам ки бошад, иншоалло ҷои хуб ёфтам. баъд бо мепурсад, мега хай ака меҳмони бародар азиз хотири суханат, ма ягон ҷо кор намекунам. ма як одами бекорам. лекин ҳамин як масъала қати доим сари кор дорам. ҳамин куҷоида ки як пулдор мебара занша мегирам. кори ман таст ҳамин. ҳамин куҷоида як пулдор мур ҳаракат мекунам ки зани амра ман бигирам. инам тари мехӯрам мекардам. тарафи ҳамон мегӯяд ин худаш ҳамин хел одами пулдору молдору бисёр мақсад чиз. баъд номи да ин одамам адресша медониста, ин доштааст, ҳамин адрес доштааст. номира медонистааст, номша мегираву мега дар ҳамон як минтақа оли як нафар ҳаст. дар навбат дар ҳастам хеливу агар алло насиб кунаву ай дунё бигзара, мақсад лангара ҳамҷо мепартоем. ин мешунаву ягон гапак намегаву нону ова хаяки хурд бахурд дигар худо доно аю баланд мешаву хонаш мерав. бозу ин ҳама вақт гӯшт намехаридай мега, ҳатто шикамба мехаридай. шикамбаву почаку нами суп набору ҳамин чизои мақсад арзон. мерава ду сеткада ҳамин хариде мекунад ки мебара хонаш, занаш мебина ҳайрон мешавад. мега э мардак, ин чӣ корай? чӣ ягон хов дидӣ? ин чхеля э мега занак. мон и гапота дар хов не, дар бедорим дидам. дар бедорим дидам инҷа мақсада инҷа ина бас мақсад чизе ҳаст биё бихӯред кор кори безеб шуда. лекин ҳамхели қиссаҳорам дар китобҳо меоранд ки то ки ҳамин одамо бедор шаванд ки шайхзади як гап дорад ку мега касе ҷамъ карду гӯша бинҳод, худаш мурду занаш бо дигаре дод. касе ҷамъ кард, мега хай як рӯз як зай дунё мегзарӣ ку. ака хай хоҳӣ нахоҳӣ бои занак шу карданаш дар корай. шу ки кард, ин занак чияи мисолохе? дарҳол амуд 4 танга ки доштагӣ шавҳараш ҳатман қатъи ин марда хӯрда мегардад дигар. ав бечора дар ҳисоби ин мондагӣ дар танакш бечора ҳатто ки ҷунуни як шеър дора ку намемонӣ дар ин дунё 90 сол магар ҳасти барои ғайри ҳаммол. э мардак мегӯяд ту 90 сол дар ин дунё зиндагӣ кардан наметавонӣ. пайғамбар гуфтааст ки умри уммати ман байни 60-70 ай. ту то 90 намерай. намемонӣ дар ин дунё 90 сол магар ҳасти барои ғайри ҳаммол. на нӯши ҷон кунӣ, на пӯшиши тан, гузори молро бар шавҳари зан. ба шӯи зан бимонад махзани ту, ба ҷони худ аҷоиб душмани ту.
مرد میگه آخی تو چون نه در تناب میپوشی نه در شکم یه چیزی با مزه میخری آخی را جمع میکنی میدونی که این بشوی زرد میمونه. یکی گفتی همواری اکی کمتر اگر تا سختی بدم نام باشد مقصد عزیزان ما را بیدار کردن است. بیدار کردن است که خدای مهربان مقصد در عوض دادنات آن هیچ وقت مال شما را کم کردنی نیست بلکه زیاد کردنی است. الله مهربان خیر احسان ها را قبول کنه، خاتمه همه ما را بخیر کنه. خداوند باز هم ایمانامون را کامل کنه، باز هم ما را خدا توفیق دهد که خالق ما را بشناسیم، پیامبر نازنین ما را بشناسیم، کتابی که معجزه الهی قرآن است او را بشناسیم. این امکانیت هایی که امروز برادر ما قاری هم گپ زدن، خب از این امکانیت هایی که در این دولت ها هست چی برای تعلیم گرفتن خودتان فرزندا الله مهربان توفیق منتهی که از این راه ها هم غنیمت شمرده و استفاده بریم. همه برادرایی که در این سفرها در این جماعت ها دست داریم دلالت کردیم خب و سهمتون هست خدای مهربان سعادت دنیا و آخرت نصیب کنه. اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیهم غیر المغضوب علیهم ولا الضالین. آمین یا رب العالمین.